салом алейкум муҳтарам намояндагони васоити ахбори умма. омода ҳастед? мо ҳам омода ҳастем. марҳамат набошад. хоҳиши шумо ҳатман иҷро мешавад. муҳтарам намояндагони васоити ахбори умма, оғоз мекунем. марҳамат ҷойи худо гиред. оғоз мекунем. тибқи нақшаи тасдиқ кардашуда оид ба ташкил ва баргузории нишастҳои матбуотӣ, имрӯз нишасти матбуотии агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаҳои авиатсионии кишвар оид ба фаъолияти ин соҳа дар соли 2021 ва вазифаҳо дар соли 2022 ба саҳми шумо ироа карда мешавад. ҳамаи шумо хуш омадед. салом алейкум. ман Субҳонзода Икром, директори агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин аз тарафи рост Меликов Аслиддин, муовини директори генералии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ҳузур доранд. Шодмонов Даврон, муовини аввали директори генералии корхонаи воҳаи давлатии Тоҷик аэронавигатсия, аз тарафи чап Исматуллозода Дилшод, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Air ва Валиев Абдулқосим, муовини директори генералии ширкати ҳавопаймоии Somon Air. дар мувофиқа бо иҷозаи шумо ҳисоботи фи шурдаи кӯтоҳакаки мухтасарро ба саҳми шумо мерасонем оид ба фаъолияти агентӣ ва корхонаи авиатсионии кишвар дар соли 2021. агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро дар соли 2021 дар асоси дастуру супоришҳои пешвои маҳбуби миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қарорҳои ҳукумат, супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, талаботҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқии ташкилоти байналмилалии авиатсияи гражданӣ ва талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳавии миллӣ ба роҳ мондааст. тавре маълум аст ба ҳамаи шумо, бо хуруҷи бемории сироятии COVID-19 аксари парвозҳои мунтазами байналмилалӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар кишварҳо ва ин тартиб дар дигар давлатҳо низ буд, муваққатан қатъ гардида буданд. маҳз бо дастгирӣ ва талошҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти маҳбубамон вазъ оид ба хуруҷи пандемияи COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон мӯътадил гашт ва давра ба давра парвозҳои мавқуфгузоштаи байналмилалӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон барқарор карда шуданд. аз ҷумла аз моҳи апрели соли 2021 давра ба давра пурра парвозҳои мунтазами байналмилалӣ бо Федератсияи Россия барқарор карда шуданд ва инчунин бо дигар давлатҳое ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон алоқаи ҳавоӣ доштанд дар соли 2021 барқарор карда шуданд ва дар асоси дархости ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва талаботи бозори нақлиёти ҳавоӣ нақшаи парвози мунтазами байналмилалии ширкатҳои ҳавопаймоии ватаниву хориҷие ки дар самти байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия парвозҳоро амалӣ мекарданд тасдиқ карда шуд
ва ба ҳисоби миёна дар як ҳафта 120 парвоз байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия ба самтҳои гуногуни ин ду давлат аз 4 фурудгоҳи байналмилалӣ парвозҳо амалӣ карда шуда истодаанд. ва инчунин агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи талаботи нақшаи чорабиниҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бардоштани савияи дониши мутахассисони соҳавӣ ва ба забономӯзӣ фаро гирифтани онҳо дар соли 2021 кормандони дастгоҳи марказии агентии авиатсияи гражданиро ба давлатҳои хориҷа барои баланд бардоштани савияи дониш ва аз такмил эҳсос гузарондан равона намуданд. ва инчунин дар давраи ҳисоботии соли 2021 24 корманди соҳавӣ дараҷаи тахассусиаш баланд бардошта шуд ва инчунин 48 корманди соҳавӣ бо шаҳодатномаи тахассусӣ баланд бардоштани савияи дониш ва малакааш эътироф карда шуданд. муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, дар соли 2021 агентии авиатсияи гражданӣ дар доираи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои васеъ намудани ҷуғрофияи парвозҳо ва афзоиш додани хатсайрҳо чораҳои дахлдору андешид. ва дар соли ҳисоботии 2021 барои кушодани хатсайри нав байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Украина аллакай санадҳои меъёрии ҳуқуқии танзимкунандаи бар амалишавии парвозҳо омода шуда, дар соли 2021 парвози мунтазам байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Украина дар нақша аст оғоз карда шуд. ва инчунин ба ҳамин монанд ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Литва мақомотҳои соҳавии авиатсионӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқии заминавиро омода намуданд ва нақша аст ки дар соли 2022 байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Литва низ парвози мунтазам амалӣ карда шуда оғоз шуд. яъне дар соли 2022 аллакай боз бо ду кишвари дигар парвозҳои мунтазами байналмилалӣ оғоз карда мешавад. ва инчунин дар соли ҳисоботии 2021 агентии авиатсияи гражданӣ бо ҳамтоёни худ аз Аморати Муттаҳидаи Араб гуфтушунидро ба роҳ монда барои бардоштани маҳдудияти парвози ҳавопаймоии давлати мо бо рамзи мо экоянки яъне рамзи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтушунид ва корбариро ба роҳ монда дар натиҷаи пешниҳоди ҳуҷҷатҳо оид ба он ки ширкатҳои ҳавопаймоии мо таҳти рамзи ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмин намудани бехатарии авиатсионӣ ҷавобгӯ ҳастанд, аз мақомоти авиатсияи Муттаҳидаи Араб ба мо хулоса оид ба бардоштани маҳдудиятҳои парвози ширкати ҳавопаймоии Сомоне таҳти рамзи ҷумҳурии Тоҷикистон бардошта шуд. яъне ширкати ҳавопаймоии Сомоне таҳти рамзи ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи талаботҳои таъмин намудани бехатарии авиатсионӣ ва бехатарии парвозҳо аллакай бо рамзи ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳоро бо ин давлат амалӣ менамояд. инчунин дар доираи сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлатамон пешвои муаззами миллатамон оид ба дастгирии табақаҳои ниёзманд, кӯмак кардан ба ятимону бепарасторон, агентии авиатсияи гражданӣ дар соли 2021 ба якчанд мактаби интернати ятимон ва мактаби интернатҳои ҷумҳуриявӣ кӯмакҳои оид ба монанди тақдими тӯҳфаҳои солинавӣ, пешниҳод намудани ҷойҳои нишаст ва ҷойҳои рахти хоб пешниҳод кард ки ин шаҳодат аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ба мо нишон медиҳад. ва инчунин қайд кардан ба маврид аст ки дар соли ҳисоботии 2021 бо талошҳои бевосита пешвои муаззами миллат пурра парвозҳои мунтазами байналмилалӣ бо давлатҳое ки дар давраи хуруҷи вируси COVID-19 мавқуф гузошта шуда буданд, пурра барқарор карда шуданд. ва ин ба он оварда расонд ки нишондиҳандаҳои оморӣ ва молиявию хизматрасонии соҳаи авиатсияи гражданӣ дар соли 2021 ба маротиб афзоиш ёфта нишондиҳандаҳо рӯ ба афзоиш ҳастанд. мехоҳам ба сами шумо якчанд маълумоти омориро расонам ва хоҳиш мекунам аҳамияте. дар соли 2021 ширкати ҳавопаймоии Сомонер бо амалӣ намудани хатсайрҳои мунтазами байналмилалию дохилӣ ҳамагӣ ба 380 000 нафар мусофир хизмат расонидааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба давраи соли 2020 123 000 мусофир
ё ин ки 46.3% зиёд мебошад. Инчунин дар давраи ҳисоботии соли 2021 аз ҷониби 4 фурудгоҳи байналмилалии кишвар ҳамагӣ ба 1,594,000 нафар мусофир хизмат расонида шудааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба давраи соли 2020 9.13,000 мусофир ё ин ки 1.3 маротиба зиёд мебошад. дар баробари ин қайд кардан ба маврид аст, ки дар соли 2021 дар соли ҳисоботӣ хизматрасонӣ ба парвозҳои амалишуда 43,4 ададро ташкил намуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба давраи соли 2020 23,4 адад зиёд ё ин ки 2,2 маротиба афзоиш ёфтааст. дар баробари ин дар доираи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба кишвари транзитӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҳисоботии 2021 хизматрасонӣ ба ҳавопаймое ки парвозҳои транзитиро амалӣ намуданд дар умум 10,1 ададро ташкил намуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2020 5,5 адад зиёд ё ин ки 1,2 маротиба зиёд мебошад. яъне дар ин самт ҳам шумора ва маълумоти оморӣ нисбат ба соли 2020 рӯ ба афзоиш аст. дар баробари ин қайд кардан дар кор аст, ки дар тамоми самти соҳаи авиатсияи гражданӣ дар соли 2021 хизматрасониҳо афзоиш ёфта нишондиҳандаҳои оморӣ зиёд шудааст ва ин ба он оварда расонд, ки дар соли 2021 даромаднокии корхонаҳо низ афзоиш ёфтааст. агар мо таносуби шумораи умумии хизматрасонӣ ба мусофиронро ба 4 фурудгоҳ тақсим кунем, дар соли ҳисоботии 2021 ба фурудгоҳи байналмилалии Душанбе 928,000 мусофир рост меояд, ки ин 58% шумораи умумии мусофиронро ташкил медиҳад. инчунин ба фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд 379,000 мусофир ё ин ки 24%, фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб 233,000 мусофир ё ин ки 14.5% ва фурудгоҳи байналмилалии Бохтар ҳамагӣ ба 56,000 мусофир хизмат расонидааст, ки дар сохтори шумораи умумии мусофирон 3.5%-ро ташкил медиҳад. ва дар ин 4 фурудгоҳ хизматрасонӣ нисбат ба соли пешин ба маротиб афзоиш ёфтааст. аз хизматрасонӣ корхонаи авиатсионии кишвар дар соли 2021 2 миллиарду 82 миллион сомонӣ даромад ба даст оварданд, ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2020 698 миллион сомонӣ зиёд мебошад. аз даромади гирифташуда корхонаҳои авиатсионии кишвар дар соли 2021 натиҷаи молиявии худро бо маблағи 277,8 миллион сомонӣ ҷамъбаст намуданд, ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2020 501,1 миллион сомонӣ ё ин ки 2,2 маротиба афзоиш ёфтааст. ва инчунин аз ҷониби корхонаи авиатсионии кишвар дар соли ҳисоботии 2021 121 миллион сомонӣ ба бюҷети давлат пардохт карда шудааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 49,5 миллион сомонӣ ё ин ки 70% зиёд аст. яъне дар тамоми самт хизматрасонӣ дар соҳаи авиатсияи гражданӣ дар соли 2021 ҳисоботӣ нисбат ба соли 2020 рӯ ба афзоиш аст. ва дар дасти шумо нусхаи резаахбори ҳисоботии соҳаи авиатсияи гражданӣ ва худи агентӣ ҳаст. дар он ҷо мушаххасан тамоми маълумотҳои оморӣ ҳаст, метавонед пурра шинос шавед. ва дар умум ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки маҳз бо талошҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, президенти маҳбубамон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи авиатсияи гражданӣ тамоми парвозҳо барқарор карда шуданд. барои васеъ намудани ҷуғрофияи парвозҳо ва афзоиш додани хатсайрҳо заминаи мусоиде фароҳам аст ва ин нишондиҳандаҳо мо тасмим гирифтем ва умед дорем, ки дар соли 2022 боз афзоиш дода шавад. ва муҳтарам ҳамкасбони азиз, дар соҳаи авиатсияи гражданӣ дар соли 2022 нақшҳои зиёде ҳаст, вазифагузории зиёде ҳаст новобаста аз афзоиш ёфтани шумораи хизматрасонӣ ва он вазифаҳое ки мо дар соли 2022 дар пеши худ гузошта ҳастем дар дасти шумо ҳаст.
мо нақшҳои зиёде дорем. Муҳтарам ҳам касбон ва намояндагони васоити ахбори омма, ин буд он ҳисоботи кӯтоҳи фишурдае ки ба самми шумо расондем. ҳозир мегзарем ба бахши саволу ҷавобҳо. Марҳамат. Вот сейчас опять возникли проблемы с авиабилетами, несмотря на то, что вы установили строго целых $500 туда и обратно, авиакомпании по-прежнему завышают. Ну, я думаю, что вы наведете порядок, у вас есть для этого все полномочия и все знания для этого. И у меня вопрос. Вот как-то уже так вот в соцсетях давно усиливается вопрос о том, что возможно объединение Таджикера Самунейра по типу Узбекистан-Халылари после данного предприятия. Есть ли какие-то такие промежутки в этом вопросе? Это мой вопрос. Теперь вопрос о Средину Исматуловичу. Я знаю, что аэропорт все делает для удобства пассажиров, но пассажиры часто сами нарушают, приходят большими толпами, не соблюдают санитарный режим. И очень много есть жалоб на аэропорт в соцсетях, но люди не понимают, что это не на аэропорт жалобы, а жалобы на службы, которые работают в аэропорту. Это таможня, это пограничники, это служба безопасности. В основном жалобы идут на пограничников и на таможенников. Ну, я сама с этим сталкивалась, поэтому я последние 3 года через Сибзал только обратно выхожу, потому что это невозможно. Ругаться каждый раз у меня нервов не хватает, поэтому у меня предложение. До 2017 года эти господа, вот, службы, которые работают, тут все были на пресс-конференции, чтобы мы могли задать им все интересующие, неудобные для нас вопросы. Пожалуйста, имейте это в виду, и возможно, чтобы было так. Теперь, значит, Ашот Исматуллаевич, вам вопрос. Когда, наконец, авиакомпания Таджик-Эйр опять обретет крылья? Мы очень этого ждем. Вопрос Абдулкасиму Сироджевичу. Скажите, пожалуйста, из чего компания Самунейр делает свое ценообразование? И какой процент в этом идет борт питания? Потому что, извините, это не борт питания, это насмешка над пассажирами. Мы постоянно видим фотографии вашего бутерброда, обильно сдобренного майонезом, который есть невозможно, и тут же борт питания других авиакомпаний, которые летают с вами по одному и тому же маршруту. Ладно, теперь, значит, вопрос к вам еще. Когда вы будете обновлять свой авиапарк? Можно я, да, спасибо вам большое, можно попросить эҳтиромона хоҳиш аз намояндагони васоити ахбори ма дар инҷа намояндагони зиёди васоити ахбори ма шидагӣ, агар тақсимоти вақтро ва он меъёре ки ба мо ҷудо шудаасту он саволгузорӣ ки оғоз шуд и хел агар шаям ҳамагӣ 1-2 намоянда мумкин саволоша посух гирад, хоҳишмандем ба фикри ман дурусттар аст ҳама ба навбат расаду саволҳо камтару мушаххастар бошанд. Қабул аст? Спасибо вам большое за вашу объективность и что вы все время следите ситуацией, что у нас происходит в гражданской авиации, я имею в виду. И касательно повышения цен. Вы правильно отметили, наблюдается динамика повышения цен на авиабилеты. Агентство гражданской авиации, как уполномоченный орган государственной власти, контролирующий сферу гражданской авиации, в этом плане не будет стоять в стороне. Мы против повышения, необоснованного повышения цен на авиабилеты. И для того, чтобы урегулировать ситуацию, которая на данный момент возникла, я имею в виду повышение цен на авиабилеты, у нас уже был экстренный, у нас в агентстве было организовано экстренное заседание. Мы вызвали тех авиапредприятий и их представителей, которые занимаются обслуживанием и перевозкой пассажиров по маршрутам между странами, нашими странами и Российской Федерацией, я имею в виду.
И в этом плане ведется работа, уже есть результаты, видится динамика снижения цен на авиабилеты. И в этом плане мы строго будем настаивать до конца, чтобы цены на авиабилеты были в пределах затрат, которые производятся на данных маршрутах. Поэтому и авиакомпания «Уральские авиалинии», и авиакомпания «Северный ветер», и авиакомпания «ЮТЕР», и авиакомпания «Сибирь», и наши национальные авиаперевозчики предупреждены, им официально предоставлены письма для того, чтобы необоснованно не повышали цены. Мы в обязательном порядке будем защищать права наших потребителей, пассажиров, и в этом плане строго будем контролировать за недобросовестным повышением цен, чтобы этого не было в нашей отрасли. Спасибо вам большое. Что касается объединения Таджикер и Сомонер, на данный момент в этом плане никакой информации нету, никаких планов нету. Каждая авиакомпания является отдельная структура в авиационной сфере, и вопрос об объединении этих двух компаний на данный момент не рассматривается. Спасибо большое. Касательно приглашения других структур аэропорта, хотя вопрос вы задали руководству аэропорта, международного аэропорта Душанбе, приглашение других структур, которые работают в международном аэропорту Душанбе на пресс-конференции, в обязательном порядке этот вопрос мы рассмотрим. При необходимости обязательно на следующей пресс-конференции мы их тоже пригласим, чтобы они тоже участвовали и задали и ответили на вопрос, которые будут задаваться со стороны уважаемых представителей средств массовой информации. Угу. Теперь да, слово предоставляется руководителю авиакомпании Таджикер. Магомад. Добрый день. Спасибо за приглашение, спасибо большое за вопрос. Как вы знаете, к сожалению, мы с 1 сентября 2020 года не летаем в силу того, что единственный самолет, который у нас был, в силу того, что закончились ресурсы по двигателям, и в данный момент находится в аэропорту города Душанбе. А ремонт двигателя самолета, как вы знаете, двигатель самолета — это одна из самых дорогих частей самолета, составляет большие суммы, которыми не располагает авиакомпания. Несмотря на это, мы ведем сейчас переговоры, работу ведем по поводу нахождения самолета годного. Как вы знаете, процедура нахождения партнеров, нахождения самолета — это, скажем так, нелегкая задача. Почему? Потому что потенциальный партнер всячески будет изучать нашу компанию. Мы, в свою очередь, ее будем изучать. И, соответственно, это займет определенное время. Плюс предложения, которые мы, значит, к нам поступили, мы отправили в совет директоров. Есть некоторые предложения с компанией, которая находится в Европе. В данный момент они нас изучают, мы их изучаем, отправили в совет директоров. Надеемся, что вот в этом году у нас получится, и мы восстановим полеты, возобновим. Спасибо большое. Не понял. Второй самолет, вы знаете, что на ремонте находится с 2018, с конца 2018 года в Москве находится. Спасибо. Марамад Валиф Абулхусим. Добрый день. Я хотел выразить свою благодарность за очень объективные вопросы, которые были заданы. Действительно, эти вопросы должны найти свое решение, и мы, конечно же, над ними очень активно работаем. Во-первых, хотел бы сначала затронуть этот вопрос, который относительно из чего состоит ценообразование стоимости авиаперевозки.
Мы насчет этого несколько раз давали интервью, давали в статьях давали ответ. Во-первых, расходы, они состоят из обеспечения летной годности воздушных судов, что требует значительные средства, потому что технически в авиации самое главное это безопасность полетов. А для безопасности полетов нужны значительные средства, чтобы все те ремонтные работы, которые должны обеспечиваться своевременно, чтобы они осуществлялись своевременно. И в этом плане авиакомпания Salmonair, он, будучи являясь членом ИАТА, Международной организации воздушного сообщения, а также имея в наличии сертификаты EASA TCO, тоже со стороны Европейского агентства гражданской авиации. Соответственно, у нас очень высокие стандарты в этом плане, и мы должны их очень тщательно соблюдать. Второе, там у нас еще есть расходы, статьи расходов по аэропортовому обслуживанию, естественно. Есть навигационные расходы, есть обеспечение топливом. И, конечно же, часть ценообразования входит тоже в обеспечение бортовым питанием. Конечно же, вот возникновение пандемии внесло свои коррективы именно в сфере обеспечения питанием в нашей компании в соответствии с рекомендациями Международной ассоциации воздушного сообщения ИАТА. Было принято решение для минимизации контактирования между экипажем, летным экипажем и пассажирами для обеспечения безопасности самих же пассажиров и, конечно же, летного экипажа авиакомпании, минимизировать контакт, в том числе путем, даже вот как есть в международной практике, это минимизация именно вот подачи питания. Но вне зависимости от этого, нашей компании было принято решение в отдельных упаковках предоставлять питание в виде сэндвича. Этот вопрос, конечно же, вот, мы очень тесно следим за средствами массовой информации и что наши уважаемые пассажиры, какие у них есть замечания. В этом плане вот, с начала года вот, мы очень много раз встречались с компанией, которая обеспечивает питание, и было принято решение, что в ближайшее время, я уверен, что это будет не позднее 1 марта, мы будем обеспечивать все наши рейсы, протяженность которых более 3 часов, горячим питанием, как это было до возникновения пандемии. Это касательно питания. Насчет обновления парка я бы хотел отметить, что с нами ведется переговоры не менее с 20 лизинговыми компаниями Европы, США, Азии для того, чтобы обновить парк авиакомпании Salmonair. Наши самолеты, сегодня возраст наших самолетов составляет примерно в среднем 15 лет. Это новые 4 самолета, их средний возраст это 10 лет. Для стандартов авиакомпании это очень хороший показатель среди компаний СНГ. Но вне зависимости от этого, для того, чтобы обеспечить конкурентоспособность отечественных авиаперевозчиков, в этом году мы планируем взять в лизинг, операционный лизинг, не менее 2 самолетов, возраст которых составляет примерно 4-5 лет. Почему мы не берем новую технику, почему не планируем новую технику? Потому что, как вы знаете, наш флот состоит исключительно из самолетов Boeing, американской компании Boeing. Соответственно, новый продукт, который компания Boeing разработала, который называется 737 MAX,
К сожалению, были авиакатастрофы, и это как бы немножко передвинуло ее развитие назад. И сегодня в остальном мире, кроме Китая и России, новый продукт авиакомпании Boeing, он сертифицирован. А так как наш рынок, он где-то процентов 70-80 состоит из авиаперевоза направления Российской Федерации, мы решили, что пока мы не будем планировать закупку новых самолетов, но будем работать над приобретением сравнительно новой техники, тоже производства компании Boeing. А не рассматриваете ли вы приобретение российских Мы действительно в этом плане мы действительно посещали в прошлом году авиасалон МАКС. Мы встречались с компаниями, с разными компаниями, авиапроизводителями. Естественно, внедрение новой техники, другой техники, не которая как бы не Boeing, для нас потребует значительные средства. Поэтому мы решили пока только рассматривать в будущем приобретение российских техник. خب سوالی من دخل دارد بر نقطه گذرگاه‌های سرحدی که مثلا در بعضی وقتا میتواند 2 یا 3 هواپیما همزمان فرود آید، اما نقطه بخیرگیری همگی مثلا اونجا 2 نفر یا 3 نفر هستند و این در زمانی حساس پاندمی باعث جمع‌شوی بیشتری آدما می‌گردد و بسیار انتظار می‌شم. سوالی دیگر باز هم دخل دارد به شرکت سومونی، چرا مثلا این حالت بیشتر ضمن انجام دادن پروازهای داخلی گشایده میشد برای چی میگن برای مسافران وقتی که پرواز به تاخیر میافتد آگاهینامه یا یک SMS فرستاده نمیشد در زمانی که ما در عصر تکنولوژی زندگی میکنیم و ناراضگی ها در این سمت زیادند و مسافران تنها در آن حالت این چی را درک میکنن، یعنی تاخیر افتادن رو که وارد مثلا فرودگاه میشوند. چرا مثلا امکان است که حتی با طریق یک پیامک SMS به آنها یک در این باره خبر داد؟ تشکر. саломат бошед. масъалаи қисмати якуми саволи шумо барои зиёд кардани нуқтаҳои гузаргоҳи сарҳадӣ дар фурудгоҳҳои байналмилалии кишвар, дар мисоли фурудгоҳи байналмилалии душанбе иқтидори гузаргоҳи фурудгоҳ қабул ва гусули мусофирон дар як соат 500 нафарро ташкил медиҳад ва мо бояд нағз дарк кунем ки дар баробари кормандони соҳаи авиатсияи гражданӣ дар фурудгоҳҳо аз дигар сохторҳои давлатӣ низ ки тобеият ба дигар сохторҳо доранд фаъолият менамоянд. барои афзоиш додани нуқтаи гузаргоҳи сарҳадӣ корбарӣ рафта истодааст. бо аз ҷониби роҳбарияти фурудгоҳи душанбе низ нисбати ин масъала корбарӣ рафта истодааст. ба сохторҳои дахлдор ки дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ фаъолият менамоянд мактубам ирсол карда шудааст. нисбати ин масъала чораҳои дахлдор низ андешида мешавад. марҳамат. сомоне. Ташаккури зиёд барои саволи шумо. дар ҳақиқат мо ин шикоятҳоро имрӯзҳо мешунавем. мутаассифона дар аксари ҳолатҳо чунин ҳолатҳо мо баъди бурдани тадқиқот дар ин масъала маълум менамоем ки ба аксари мусофирон маълумотҳое ки дар вақти харидории чипта бояд пешниҳод шавад аз он ҷумла адреси суроғаи почтаи электронӣ, рақами телефони мобилӣ ҳастанд ки ин маълумотҳо пешниҳод намегарданд. масалан мо медонем ки мо як баъди чунин ҳолатҳо мо як ҷарима ҳам ҷорӣ кардем дар нисбати хазиначиёне ки ин чиптаҳоро ба фурӯш пешниҳод мекунанд ба мусофирони муҳтарами мо. мутаассифона чунин ҳолатҳо ҳастанд, лекин новобаста ширкати авиакомпания Somnet тамоми чораҳоро нисбати тағйир додани ин масъала барои мусбӣ шудан мо корбарӣ карда истодаем. дар айни ҳол мутаассифона баъзе вақт аз сабаби боду ҳаво, шумо медонед ҳастанд ҳолатҳое ки
дар душанбе мешавад, саҳар туман мешавад. Дар зимистон бисёр ҳастанд ин ҳолатҳо. Барои ҳамин мо ба ҳар ҳол тамоми ҳушёрро ба харҷ дода истодем, ки ин ҳолатҳо тариқи мусби ҳаллро биёбанд. Абдурахмон Раҳмон хостам. من اویدی پروازها و جمهوری مردمی چین میخواستیم فهمید تا میخوای برقرار میشوند مردم زیاد میشوند. саломат бошед. дар асл то давраи хуруҷи пандемияи COVID-19 байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин парвозҳо дар хастаи душанбе Урумчи душанбе амалӣ мешуданд ва пас аз хуруҷи пандемияи COVID-19 парвозҳо дар ин масир қатъ шуданд. аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои кушодани ин хатсайр ҳанӯз соли 2020 омодагӣ ба ҷониби ҳамтоёни чинии худ баён карда шуд. мактуби расмӣ низ оид ба омодагии ҷумҳурии Тоҷикистон барои барқарор кардани ин хатсайрам ирсол карда шуд ба ҳамтои авиатсияи граждании ҷумҳурии халқии Хитой. аз он ҷониб ба мо ҷавоб ирсол карда шуд, ки айни замон оид ба ин масъала дар ҷониби Хитой низ корбарӣ рафта истодааст ва дар ҳолати қарори ниҳоӣ қабул кардани аз ҷониби мақомоти авиатсияи ҷумҳурии мардумии Чин онҳо моро хабардор мекунанд. яъне мо омода ҳастем, танҳо ва танҳо ҷониби Хитоиро интизор ҳастем, ки онҳо нисбати ин масъала ҷавоби худро ба мо пешниҳод намоянд. ташаккур. Абдурахмон Раҳмонов ҳастам аз хабаргузори авиасия. Чин наравем. Солҳои 2000 Тоҷикистон аз ҷумҳурии Чин як самолёт харида гирифтанд. MH60. Хуб баъдан амхел навиштаҳо шуда гуфтанд, ки ҳамин самолёта тариқи лизинги ба ҷумҳурии Афғонистон ба як ширкати Афғонистон доданд. Хуб имрӯз тақдири ҳамин самолёт шуд. саломат бошед. дар асл ду ҳавопаймои МА-60 солҳои пешин ширкати ҳавопаймои Тоҷик Air, ки ин ҳавопаймо аз Чин буданд, харидорӣ карданд ва нисбати ин масъала бевосита худи роҳбари ширкати ҳавопаймои Тоҷик Air ҷавоб медиҳанд. марҳамат, ҳавопаймо ҳаст дар ҷумҳурӣ ҳастанд. ташаккури зиёд. тараққат тибқи шаҳрнома оиди ба иҷора гирифтани солҳои пеш ду ҳавопаймои истеҳсоли хитоии МА-60 ба имзо расида буданд. лекин аз ин ду ҳавопаймо танҳо як ҳавопаймо ваъда шуд. дар ҳақиқат як муҳлат аниқ ҳози ба ёдам нест, шояд давоми як сол аз ҷониби ширкати Тоҷик Air ба ҷумҳурии Афғонистон барои иҷора дода шуда буд ва дар ҷумҳурии Афғонистон ин ҳавопаймо хеле самаранокам кор мекард. лекин мутаассифона бино ба сабаби он ки захираҳои муҳаррики ин ҳавопаймо анҷом расонданд, онҳоро ба худи корхонаи истеҳсолкунанда ба шаҳри Сиани ҷумҳурии мардумии Чин равон карданд. худи ҳавопаймо айни ҳол дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қарор дорад ва тибқи регламент нигоҳдориша кормандони Тоҷик Air ба анҷом мерасонанд. ва бино ба сабаби он ки хуруҷи бемории ковид сар зад, мо набошад бо ҷониби Хитой мактуб ирсол карда будем, ки оиди он ки барқароркунии ҳамин ҳавопайморо ба вуда гиранд. мутаассифона айни ҳол бино бар сабабе ки ҷумҳурии халқии Хитой ҳам осмонаш маҳкам ва баъзе мушкилои дигар аст, аз ин хотир кор мавқуф гузоштаанд. ба ҳар ҳол Тоҷик Air оиди дар оянда минба аз таъмир баровардани истифодабарии ин ҳавопаймо дар оянда кор хоҳад кард. Ташаккур. У меня вопрос представителю аэронавигации. По поводу того, что с 15 августа воздушное пространство Афганистана закрыто и некоторые транзитные рейсы летают через Бахамский коридор. Рассматривается ли возможность открытия новых пунктов приема и отправки транзитных рейсов? Ну, например, из Америки, из Европы они летают через нашу территорию. Раньше они летали через территорию
Узбекистана и Туркмении. Насколько это увеличилось? Это первый вопрос. И второй вопрос представителю Сомонеева. Вы сказали, то, что два самолета Боинга 737 будут брать, кроме Макса. Какого типа? 800, 900? Есть ли возможность покупки именно 900 или 800 новых, а не эти старые по 4-5 лет, которые вы говорили? И третий вопрос к вам. Будет ли у президента Таджикистана собственный самолет? И чтобы он летал на Y-37? Тоҷики ҷавоб. برنامه کلام باروی سوالتون و این سوال شما سردوری شوبر بخش شهروندی فیروز مخامدیم شد جواب خود میدیم. ширкати ҳавопаймоии Сомонер барои ғанӣ гардонидан ва аз нав созии парки ҳавопаймои худ дар нақша дорад ҳавопаймоҳои тамғаи 737-800 ба тариқи лизинги амалиётӣ аз ширкатҳои аврупоӣ ва амрикоӣ бигирад. Сабаби оне ки ин ҳавопаймоҳо нав нестанд, лекин нисбатан нав ҳастанд, 4-5 сола мебошанд. Аз сабабе ки ин навъи ин тамғаи ҳавопаймоҳо аз тарафи ширкати Боинг дигар истеҳсол намешаванд. Истеҳсолшаванда ҳавопаймоҳои ин тамғаи Макс мебошанд ки аз тарафи Хитой ва аз тарафи Федератсияи Россия сертификатсия шудаги нестанд. нисбати қисмати саволе ки ба мо доданд, нисбати ин маълумот нест. Агар маълумот шид, шумо аз тариқи расонаи васоити ахбори омма хабардор мешавед. Марҳамат. محترم رئیس در مورد همین افزایش نرخ بلیط‌ها شما قسماً پاسخ دادید. فعلا نرخ رسمی چند است؟ چون که هر روز تغییر می‌یابد، یعنی چیزی معین از جانب شما است. بعداً در نشست بودید که پروازها مثل روزهای قبل از پاندمیا برقرار شد. منطقاً گرفت باید در نرخ بلیط‌ها نیز زیاد فشار نباشد، که هر روز بالا نرود. سببی اصلی اون طالبایی که شما دارید چرا روزگار نگرانی‌ها بیشتر میشه؟ سوال دوم در مورد تاجیک ایر، یک مطلبی تحقیقاتی ما داشتیم درباره کار تاجیک ایر و اون افرادی که سببی با چون با داشتن شرکت شد. یگان نهاد مربوطه پاسخ دقیق ندادن. شما میتونید یگان چی شرطی کردن رئیس و بعداً همون بحث دادگاهی شما با یک شرکت سکایرو نهایی شد و چرا دادگاه عالی اقتصادی تاجیکستان طرف شرکت خارجی رو گرفت و بعضی حقوق‌شناسان میگویند که هرچند شرکت ملی نیست دلیل‌های کافی رو در دست دارد. تشکر. саломат бошед. Нисбати афзоиши нарх аллакай ман ҷавоб додам. Агентии авиатсияи гражданӣ чун мақоми ваколатдори давлатӣ дар самти танзим ва назорати фаъолияти авиатсияи гражданӣ оид ба афзоиши беасоси нарх зид аст. чораҳои дахлдорро меандешад. хабар доред аллакай. мо нисбати ин масъала ҳатман танзим мекунем ки нарх на зиёда аз доираи арзиши аслӣ ва он фоизи муайяне ки ҳамчун фоида онҳо мегиранд, аз ин бояд афзоиш дода нашавад. муҳтарам намояндагони васоити ахбори ма, вақте ки нарх дар бораи чиптаи ҳавопаймоӣ меранд, мо бояд дарк кунем ки ин дар доираи созишнома оид ба алоқаи ҳавоӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамон давлате ки парвозаш дар асоси ҳамин муайян карда мешавад.
ин нарх дар доираи созишномаи байналмилалӣ аст. дар ҳамон санади меъёрии ҳуқуқӣ мушаххасан қайд карда шудааст ки ширкатҳои ҳавопаймоӣ ҷонибҳое ки дар ясан парвозро амалӣ менамоянд бояд бо ҳамдигар вохӯрда нархи чиптаро муайян кунанд дар доираи арзиши аслӣ ва ба он фоидаи муайяне зам карда шавад. ва он чизе ки шумо хабар доред мо пешниҳод кардем ва гуфтем ки на зиёда аз нархи муайян бояд парвозро амалӣ карда шавад, нисбати ин кор байр рафта истодааст. ҳатман мо чораҷӯӣ мекунем ва вазифаи аввалин дараҷаи мо ин ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони хизматрасонии соҳаи авиатсияи гражданӣ аст. дар мисоли чиптаи ҳавопаймоӣ мусофирони истифодабарандани хатсайрҳои байналмилалӣ ҳастанд ва мо намегузорем ки беасос нарх боло бурда шавад. нисбати ин масъала ҳатман чораи дахлдор андешида мешавад ва шуморо иловатан мо хабардор мекунем. шумо боз ман шуморо ҳозир гуфтам, боз мекунем. яъне нархи муайяне доимии ягонаест. ин вобастагӣ дорад аз соати парвоз. аз соати парвоз вобастагӣ дорад, аз хизматрасониҳои дар ҳамин хатсайр иҷро шуда вобастагӣ дорад. ҳаст хатсайрҳое ки парвози яксоата доранд, ҳаст хатсайрҳое ки парвоз тӯли парвоз, яъне муҳлати парвоз то 4 соат то 8 соат. барои ҳамин мушаххасан гуфта ки нарх бояд мана ҳамин қадар бошад, ина мо гуфта наметавонем, чунки вобастагии ҷиддӣ дорад аз самти парвоз, аз вақти парвоз ва хароҷотое ки дар амалишавии ҳамин парвоз ба миён меояд. саломат бошед. дигар саволҳо ҳастанд, навбат интизор шавем. ин 3 савол додани кас. марҳамат. ҳозир ҳатман ҷавоб медиҳем. ташаккури зиёд. оиди баҳси тоҷикер бо ширкати литвагии Skyroad Leasing қайд кардани ҳастам ки мо шумо ҳама бояд як чизи муҳима дарк кунем ки вақте ки субъекти хоҷагидорӣ фаъолият мекунад, хоҳӣ нахоҳӣ баъзе масъалаҳои баҳсӣ пайдо мешавад. дилхош субъекти хоҷагидориро агар мо таҳлил карда бароем, ҳатман дар фаъолияти худ бо ягон субъекти хоҷагидории дигар мушкилиҳои молиявӣ, мушкилиҳои шартномавӣ дорад. баҳси Skyroad Leasing бо Тоҷикер сари ду ҳавопаймо ки соли 2009 Тоҷикер ба лизинг гирифта буд, сар зад буд ва тибқи алномаи аввали суди арбитражии шаҳри Вилнюс аз 26 феврали соли 2014 муваззаф кардаги Тоҷикерро ки $2,800,000 пардохт намояд. мутаассифона дар ин ҷо мо шахсиятҳоро номбар карда наметавонем, чаро ки ман директори генералии Тоҷикер ҳастам, ягон мақоми ваколатдори давлатӣ нестам. дар ин бора мақомотҳои дахлдор тафтиша санҷиш бурдагӣ метавонем ки аз ишон пурсон кунем маълумота. лекин баъзе фориғболӣ дар ҳақиқат дар кори одамони масъуле ки бояд ки дар суд иштирок мекарданд ҳамун солҳои пеш дида мешавад. баъдтар соли 2018 25 апрел ҳалномаи дуюми суди арбитражии Вилнюс баромад ва онро ҷониби Skyroad Leasing ба суди федералии шаҳри Вашингтон, округи Колумбия, Иёлоти Муттаҳидаи Америка равон кардам, барои он ки дар ҳудуди Иёлоти Муттаҳидаи Америка инро эътироф кунанд. хушбахтона кормандони Тоҷикер сари вақт чораандешӣ карданд, ширкати адвокатиро бо ишон шаҳрнома бастанд ва корбарӣ карда шуда марҳалаи аввали ин суд аз ҷониби Тоҷикер бурида шуд. айни ҳол масъалаи кассатсионии ҷониби Skyroad Leasing баррасӣ карда шудааст. мо рӯзҳои наздик аз ҷониби адвокати худ аз ширкати амрикоӣ мактуб қабул кардем, гирифтем ки он қайд мекунанд ки дар баҳси кассатсиониам
далелҳои мо муҳкамтар, пурратар ҳастанд. боварӣ аст ки марҳалаи диман мо мебурем. ҷиҳати ҳалли ин масъала барои он ки ҳангомамо наандозем, то ҳалли ҳамин судӣ набаромадан фикр дорам гапҳои зиёди зарур нестанд ва танҳо мақоми ваколатдор, яъне ки суд ҳал мекунад ки далелҳое ки дурусту пурратар ҳастанд. мо ба ғолибияти худ дар ин баҳси судӣ боварӣ дорем ва ҳамзамон тариқи медиаторо ки аз ҷониби худи Skyro Leasing дар иёлоти муттаҳидаи Америка пешниҳод шуданд, корбарӣ кардастем. умедворем ки мо дар якҷоягӣ ба як махраҷ меомад бо ширкати Skyro Leasing созиши оштӣ мебандем ва фаъолиятро давом медиҳем. Ташаккури зиёд. мо навиштем, ҳамаи далелҳои худро пешниҳод кардем. аз он ҷумла ин масъала мавқуф гузошта шудааст то ҳалли ниҳоӣ ки аз суди иёлоти муттаҳидаи Америка бояд биёяд. мебахшед дар мавриди як матлаби навишта будем, шумо бо комиссия дадед, шумо дарак додед. масъалаи матлаби паспорти навишта тоҷикистон давлати ҳуқуқ бунёд аст. ҳар кас фикрандешаи худро дорад. ташаккури зиёд. Арама. جناب رئیس السلام علیکم. و علیکم السلام. من دو سوال دارم. یکیش اینکه در خدمات ضد سوری تاجیکستان از این صحبت کردن که به خاطر تنظیم درآوردن نرخ و پایان پرآوردن نرخ بلیط‌ها شاید همین موضوع فضای آزاد هم در بررسی همین مقامات ها هست. که این مقامات حتما که اول این با مقامات شما بررسی میشود. آیا همین موضوع در کدام سطح است؟ تا کجا همین منطقی میبینید؟ آیا این و خاتمه شرکت و ختم همین زندگی یا موجودیت شرکت های تاجیکا وقت میرساند یا نه؟ در دوم جناب رئیس من یک چیز من سرم سفید شد به همین گپ ها سر خودتان هم سفید شد همون و این گپ ها سفید شد مشکلات تاجیکای بخصوص من یکم منطق در همین نمیبینم که برای چی در یک کشور در برابر یک پهلوان که 100 کیلو وزن دارد و یک پهلوان دیگر برابریم مونیم مثلا اگر منظور رقابت ایجاد کردن باشد در بازار 50 کیلو رو مونیم که گوی هر جمع کنیش معنی ندارد یا 100 کیلو میخورد این 50 کیلو سامانه تاجیک ایر درباره متحد کردن همینا آیا تا کجا منطق دارد این که به همه قدر که سری تاجیک ایر وجود دارد پولی که از حساب دولت جدا میشه شاید نمیدونم چقدر جدا میشه برای نگه داشتن این شرکت چه ضرورت یعنی کشاله کردن یعنی یک چیزی که نمیشده است اگر هم جناب رئیس گفتن که یک شرکت با شرکت خارجی مصلحت داره به احتمال همکاری شود یک شرکت خارجی آلمانی بیاد و مثلا با مراتب امکانات سامانه زیاد خواهد بود حتما با تاجیک‌ایر میگیره سامانه مثلا برای سامانه میتونن مشکل سازن خب ما با همه قدر میبینیم لطفاً شرح میدادید تا کجا یک منطق دارد کشاله کردن تاجیک ایر یا حتی یک زر شرکت دیگر تبدیل داده نشد در یک کشور کوچک و خرد саломат бошед. кишвари мо кӯчаку хурд нест, бениҳоят бузург аст. кӯчак гуфтанам рост намеояд. кишвари мо бениҳоят кишвари бузурги зебо аст. дар қисмати фазои озод ҷорӣ кардан дар низоми авиатсияи граждании ҷумҳурии тоҷикистон. нисбати ин гап, нисбати ин мавзӯъ ва масъала ҳамихелӣ саволҳои зиёде шуда истодааст ва мо бояд дарк карда хулоса барои масъалагузорӣ кунем. барои ҷорӣ кардани фазои озод таҳлили бениҳоят дурусту амиқ даркор ки аз ҷорӣ намудани фазои озод ва соҳаи авиатсияи гражданӣ ва умуман ба иқтисоди кишвар чӣ бартариҳо ҳаст ва аз ин ширкатҳои ҳавопаймои мо чӣ мебинанду ва дар кадом сатҳ мемонанд. дар аксар давлатҳо дар
таҷрибаи ҷорӣ кардани фазои озод ба он ширкатҳое ки ба ин давлатҳо парвоз мекунанд бо мақсади ҳимояи ширкатҳои ватанӣ талаботҳое ҷорӣ карда мешавад ва қисман маҳдудиятҳое низ пешниҳод карда мешаванд, чунки ҳар як давлати соҳибистиқлоли мустақил ба монанди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ширкати ҳавопаймоии худро дошта бошад, ки ин ҳамчун як рамзи рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ дар ҳамин кишвар аст. барои ҳамин хел ҷорӣ кардани фазои озод ин комилан номумкин аст ва нодуруст аст, чунки бениҳоят таҳлили чуқури, таҳлили муфассали ҳам иқтисодию ҳам молиявиро талаб мекунад ва пас аз гузарондани таҳлил ва муайян кардани оне ки аз ҷорӣ намудани фазои озод ба иқтисодиёти кишвар чӣ бартариҳое ҳаст ва чӣ манфиатҳое ҳаст ва дар ин ҳолат ширкатҳои ҳавопаймои ватании мо ба чӣ дучор мешаванд, яъне рақобате ки чӣ хел худ шумо қайд кардед, он ширкатҳои ҳавопаймои бузурге ки ба бозори нақлиёти ҳавоӣ ворид мешаванд, тобоварии ширкатҳои мо ба ин рақобат низ бояд таҳлил карда шавад ва пас аз таҳлилу баррасиву омӯзиши аниқ барои ҷорӣ кардани фазои озод ё ҷорӣ накардан қарори дахлдорӣ қабул карда мешавад. аз нисбати муттаҳид кардани ширкати ҳавопаймои Тоҷикеру Сомонер дар якум саволе ки дода шуд, ҳамин ҳам савол дода шуд ва мо посух ҳам додем ки оид ба муттаҳид кардани ду ширкат нақша ҳам нест, масъалагузорӣ ҳам нашудааст ва маълумоте ҳам нест. ҳар як ширкат субъекти алоҳидаи мустақили хоҷагидории самти авиатсияи гражданӣ ҳастанд ва дар баробари оне ки шумо гуфтед ки аз давлат чӣ қадар маблағ ҷидо карда мешавад барои нигоҳдории ин ширкатҳо, ба сами ҳамаи шумо мерасонем ки дар авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи корхонаҳои авиатсионии кишвар худ маблағгузор ҳастанд ва аз фаъолияти хизматрасонии худ даромад гирифта коршоямии ҳавопаймо ва иқтидори инфрасохтории корхонаҳо худ нигоҳубину худ хароҷоти онҳоро рӯпӯш мекунанд. саломат бошед. масъалаи парвоз кардан ё накардани ширкати ҳавопаймои Тоҷикайро роҳбараш дар саволи пешин гап заданд, гуфтанд. Муса Бободиев ҳастам аз хабаргузории аз Яҳуюз. Моҳои октябри соли 2020 дар расонаҳо хабаре паҳн шуд ки гӯё як ширкати нав бо номи Fly Union ба масири Тоҷикистон ворид мешавад ба Тоҷикистон ва ба самти Русия парвоз анҷом медиҳад, ба самти шаҳрҳои Русия парвоз анҷом медиҳад ва онҳо дар суҳбат бо Азия Плюс гуфта буданд директори генералии ҳамин ширкат Юрий Колцов ки онҳо интизор ҷавоби агентиро интизоранд. Агар агенти иҷозат диҳад, онҳо ба парвоз шурӯъ мекунанд. оя тақдири ҳамин ширкат чӣ шуд ва агенти иҷозат дод ё надод? Сабабаш чӣ буд? саломат бошед. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ аст ва дилхоҳ ширкат, дилхоҳ шахс дар доираи оне ки агар ба талаботҳои соҳавӣ ва қонунгузории кишвар ҷавобгӯ буданд, метавонад ба фаъолият оғоз кунад. аз ҷониби ширкати ҳавопаймои Fly Union агар ба агентии авиатсияи гражданӣ муроҷиат ва дархост оид ба амалӣ намудани парвозҳо ба мо муроҷиат бошад ва аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ дар ин самт дар доираи талаботҳои мавҷуда омӯзиш гузаронида, агар ба талабот ҷавобгӯ бошанд, нисбати ин масъала монеагӣ вуҷуд надорад ва айни замон аз ҷониби ширкати ҳавопаймои Fly Union айни замон ба агентии авиатсияи гражданӣ мана пас аз барқарор шудани пурраи парвозҳо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия муроҷиат ворид нашудааст. Дархостам нисбати ин масъала ба агентӣ аз ҷониби ширкат ворид нашудааст. саломат бошед. марҳамат. Мавзуна Муҳаммадалӣ аз маҷалаи иқтисодчӣ. чанд сол қабл агар хато накунам ширкати Тоҷикия аз як ширкати брезилӣ бо номи Embraer ҳавопаймо харида буд, дар шакли наҳанг буд ё сурати наҳанг буд. ана тақдири ҳамин ҳавопаймо чӣ шуд ва ба кадом самтҳо ҳамин ҳавопаймо парвоз мекунад? Дигаре ки ман азбаски мо дар 6 моҳ як маратиба бо шумо мехӯрем, вақте ки дар дохили фурудгоҳ ягон проблема мешавад бо худи мо, шахсан худи ман чанд маротиба аллакай бархурд кардам, ягон нафар аз шуморо онҷа имкон надорад ки мо пайдо кунем. Барои ҳамин ман эродава мехоҳам гуфта бошам,
ширкати Сомонер аллакай хаста шудем. Ростига мо худи ман навиштам дар фейсбук ҳамон лаҳзаам ки вақте ки мо мехостем ки аз самти Душанбе ба Хуҷанд парвоз кунем 20 дақиқаи ба қайдгирӣ аллакай гузаштааст, вале ягон нафар аз намояндагони ширкати Сомонер пайдо нашуданд дар саршавии ба қайдгирӣ. Дигар ин ки 3 маротиба мо толора иваз кардем. Дар ин бора ман навишта будам дар фейсбук. Ва ҳозир шумо мегӯед ҳам дар пресс-релиз, ҳам худи шумо мегӯед ки танзим мешавад, тартибот риоя мешавад, масалан қоидаҳо мо кӯшиш мекунем, вале чаро то ҳозир шумо ҳар бор вақти ҳамин пресс-конференсия шумо мегӯед ки мо танзим мекунем, мо ҳамин ҳама қоидаҳои риоя мекунем, вале то ҳозир ҳамин қоидаҳо қоидавайронкуниҳо вуҷуд дорад ва хоҳиш мекардам ки ҷанҷол намекунам, хоҳиш мекардам ки ҳамин чиза нақстар ба назар мегирифтед. Ташаккури зиёд. То андозае ки мо бо таърихи тоҷикия шиносим, ман ҳамчун директори генералӣ рости гап агар иштибоҳ накунам, мо ягон маротиба бо ширкати бразилиягии Embraer шартнома надоштем ва дар парки худ ягон ҳавопаймои Embraer надоштем. Шояд шумо дар бораи ҳавопаймои бомбардир гӯед? баръакс шумо баръакс ман як равшанӣ андозам не гӯш кар равшанӣ андозем ширкати ҳавопаймои ман як равшанӣ андозам ширкати ҳавопаймои Сомонер барои аз назаргузаронӣ бари ширкати ҳавопаймои Тоҷикер гуфтан ширкати ҳавопаймои Сомонер як нави ҳавопаймои хурдҳаҷмро оварда ки дар асл дар худи ҳамин ҳавопаймо нақши наҳанг буд оварда ба намуди презентатсия намояндагони васоити ахбори оммаро дар он ҷо савор карда як парвози хурдагаке анҷом доданд. Ин ҳамчун презентатсия ва оид ба фаъолияти нақшабандии оянда ки оё ҳамин ҳавопаймо муфид бошад харидорӣ кунанд. Дар асл на ширкати ҳавопаймои Тоҷикер, на ширкати ҳавопаймои Сомонер ҳавопаймои Embraer харидорӣ карда дар хатсайрҳо истифода набурдааст. Саломат бошед. Марҳамат. Сомонер оиди парвоз ба самти Хуҷанд. Як чиза қайд бахшиш як чиза қайд кам амин ҳозир саволе ки доданд роҳбарияти ширкати ҳавопаймои Сомонер ҷавоб метиҳанд бо ҳамин вақти ҷудошуда мутаассифона анҷом ёфтааст. Саволҳои иловагӣ бошад агар мо бо камоли эҳтиром ба таври хатӣ қабул мекунем ва ҳатман посуха ба шумо мерасонем. Марҳамат. бале ҳатман чӣ хоҳишу дархосте аст мо гӯш карда қабул мекунем. Марҳамат. ҳозир савола ҷо من پایوختم کوچی کردم که گیر کردم اومدم بعد از همون اربوغانی که شما برای نشوتی شد کرد من به نصیب موندم حتما همو محترم نماینده وسایل اخباری ما پیش از شما شخصی که سوال دادن نگفتن که 3 مرتبه تالاری نشست مطبوعاتی واسید نه تالاری با قیدگیری با پرواز نسبت به نصیب موندن رضا اخبار ما شما دا حتما خیلی حاضر آیدی چی؟ نویگاسیون خیلی حاضر حتما با شما میرسونیم خیلی حاضر میرسونیم محترم وقت